меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз ҳунарпешиҳои ҷавон ки тавонист дар аввалин филм дар нақши асосӣ бозӣ кунад ва он ҳам хеле хубу олӣ. Инам ҳаст Амина Ҳафизова. Дуруд бинандагони азиз, хуш омадед ба барнома. Ассалому алайкум, раҳмати калон. мо дар арафаи соли нав қарор дорем. Шуморо сараввала ба соли нави мелодӣ муборакбод мегӯем. Ташаккури зиёд, шуморам соли навтон муборак. дар бораи шумо дар расомонаҳои иҷтимоӣ хеле маълумот кам аст. Мехостем сараввал дар бораи худ каме маълумот медодед. номи ман Амина Ҳафизова Хайриддиновна, дар Душанбе таваллуд шудагӣ ҳастам, 22 сола. шуморо ҳамагон тавассути сериали Ишқ, пул, Душанбе шинохтанд. Чӣ гуна ба ин филм роҳ ёфтед? Чӣ гуна ба ин филм роҳ ёфтам? Набиҷон Пирматов занг зад, рафтам иштирок кардам. аз куҷо маслан шумо ҳангоме ки аввалин филме ки иштирок кардагед, ин филм Ишқ, пул, Душанбе аст, аз куҷо шуморо дарёфтанд? Аз театр. аз театри Маяковский. Бале. чаро Набиҷон Пирматов дар филми Хусури ман шуморо низ дар нақши асосӣ интихоб накард? вақте ки филми вай сериал мебошад, дар он ҷо якчандта нақши асосӣ ҳисоб мешавад. Нақши Набиҷон худаш асосӣ, нақши Зайнаб, Гулноза, бале, нақши ман ҳама асосӣ, якчандта нақши асосӣ ҳаст. чун мо фаҳмидем тифле ки дар филми Ишқ, пул, Душанбе, яъне дар он нақш офарӣ кардааст, гуфтан аз худатон аст. Ин то куҷо асоси воқеъ дорад? Не, дар филм тифле ки бозӣ мекунад вай фарзанди ман не. Вай фарзанди Набиҷон Пирматов худаш мебошад. ҳамин хел шуд ки зани Набиҷон Пирматов моҳи сентябр таваллуд кардан, ман моҳи октябр таваллуд кардам ва мо тифл дар кор шуд. Мара шавҳарам рости гап намонд, гуфт ки не, фарзанди мо ҳоли майдатар аст, мумкин нест. Баъд Набиҷон Пирматов фарзанди худашонро бале розӣ шуда дар ин айём бозӣ кардан дар филм? Шавҳарам? Бале. Бале. Барои чӣ? Барои ки вай худаш санъаткор мебошад. Шавҳари ман ки аст агар махфӣ набошад? вай ҳунарманди театр буд, ҳозир нест. Мо якҷоя буромадем. Не, не намегӯ. дар як театр кор мекардед? Бале, бале. Мо дар театр шинос шудем, дар театр якҷоя будем. Ҳеҷ кас намедонист рости гап. ба вақте ки устодам ба гуфта будам, мастери ман Хуршад Мустафоев мебошад, вақте гуфтем ки мо бо шавҳарам оиладор шуданем, ва ҳайрон шуда будам. Гуфтан чӣ хе? баъд гуфтем ҳамин хел. Гуфт шумо чанд қашуд мегардед ки? Ба мо гуфтем 1.5 сол мешавад. ҳама ҳайрон шуда буд. ишқи панҳоӣ буд. эҳсос накард ки дар шумо ишқи ҳам аст? рости гап ҳеҷ ки намедонист. Ягон кас, фақат модари ман медонист, чунки ман фақат ба модарам будам. ҳамаи сиру чизе дар дилам буд, ҳамаша модарам ба нақл мекардам. модаратон зид набуд бар ишқи шумо? аввал зид буд, баъд вақте ки шинос шудан, фаҳмидан ки одами нағз, баъд зид нашудан. бисёр бонувони ҳунарпеша иқрор мешаванд ки дар филм вақте дар нақши яъне дӯстдоштаи ягон нафар ё ҳамсари ягон нафар бозӣ мекунанд, шавҳарашон розӣ намешаванд. вале чӣ гуна шавҳари шумо розӣ шуд ки дар филмҳои бозӣ кунед? фикр мекунам ки аз сабабе ки вай худаш ҳунарманд ҳаст, медонад ки дар клип, дар филм, дар ягон ҷо нақш меофарӣ, нақши ошиқӣ, нақши ягон зани ягон кас, бале, ӯ медонад ки ин рол мебошад. мефаҳмад ин чиза. буд вақтҳое ки рашк мекард, буд вақтҳое ки мегуфт ман ба маъқул нест, лекин баъд қабул мекард. боре шуда буд ки иҷоза надода бошад барои сабти филм рафтан? Не, ягон бор шудагӣ не. Фақат пурсидагӣ аст чӣ хели рол ҳаст, чӣ бозиҳо ҳаст, пурсидагӣ аст фақат. тамом. шавҳартон филмое ки шумо нақш меофаред тамошо мекунад? якҷоя тамошо кардагӣ ҳастем. Бале. чаро шумо танҳо бо Набиҷон Пирматов дар филмҳо кор мекунед? дар дигар филмҳо даъват мекунанд оё шуморо? бале, пешниҳодҳо рости гап бисёр ҳастанд. барои чӣ? чунки ман кӯдаки майда дорам. Набиҷон Пирматов бошад, якчанд рӯз пешакӣ огоҳ мекунад. барои ҳамин қабл бо Набиҷон Пирматов осонтар кор кардан. пешниҳодҳо бисёр ҳастанд. мумкин ки аз соли нав мумкин корҳоям бисёртар шавад. маслан чӣ гуна аст вақте ки модари ҷавон будан бар замми ин боз дар театр кор кардан инчунин вақт меёбед дар филми бисёрсерияги нақш офаред? барои шумо душвор нест ин ҳама? агар ман ҳозир гӯям не, бовар намекунед. Не, душвор нест. барои чӣ? ман ҳамин санъат кати зиндагӣ мекунам. рости гап да. баъд
чизе ки фарзанди ман ҳам ҳаст ҷойҳое ки ваям бозӣ мекунад. Вақте ки ягом сабт мешавад, фарзандамро кати мегирам. Ҳама вақт якҷоя ҳастем. дар ҷарои сабтем фарзандтонро мебаред? Бале, дар он ҷо як одам ҳаст ки фақат мешинад фарзанди маро нигоҳ мекунад. Маслан шумо дар шабҳо вақте ки барои нақшофаринӣ, барои сабти филм меред, шавҳартон бо шумо меравад ё на? Шабҳо не. Ягом рӯзе нашуда буд ки шаб вай сабт карда бошем. Барои шумо дар филм нақшофарӣ осон аст ё дар театр? Дар театр. Чаро маҳз дар театр? Дар театр эмоцияе ки ҳаст, ту як бор бояд максимум тайёр бошӣ, максимум чизе ҳаст, ту бояд нишон диҳӣ ба тамошобинон. А театр бошад якчанд дубл ҳаст. Дар нақшофарии кино кор кардан осонтар аст. Дар кинои нақшофарӣ осонтар аст? Осонтар аст. То ҷое мо дарёфтем шумо дар асл ҳунарпешагиро хатм накардед, яъне мактаби ҳунарпешагиро нагузаштед. Дар асл чӣ ихтисос доред? Агар ман институти санъатро хатм кардагӣ набошам, ман студияи театри Маяковскийро хатм кардагӣ ҳастам, театральная студия. Унҷо ба студияи актёрӣ хондагӣ ҳастам. Дар асл чӣ хондаед? Кадом ихтисос? Маркетолог. Маркетологи ҳунарманд шуда. Маркетологи ҳунарманд, рекламаи нағз. Оное ки маркетолог лозим аст метавонанд ба Амина Ҳафизова муроҷиат кунанд. Тарки ҳунарпешагӣ карда ба ихтисоси худ кор кардани нестед? Не. Чаро? Намедонам. Ба ман ҳунармандӣ бисёртар наздик аст. Маркетологӣ не. Шумо дар хурдӣ чӣ орзу доштед дар асл? Актриса шавам, ҳофиза шавам. Пас чаро маркетолог интихоб кардед хондед? Модарам заставид кард. Яъне маркетолог шуда интихоби модаратон буд? Вале дар охир ҳамон як шавқу шӯри ҳунарпешагӣ боз шуморо водор сохт ки ҳунарпеша шавед? Не, ман аз хурдӣ рости гап ҳамин ҳунармандиро нағз медидам, саҳна баромаданро нағз медидам. суратҳои хурдиам ҳаст ки дар саҳна баромад мекунам. Ман овозхонам ҳастам. Гуфтед овозхона ҳастам, мехостем 4 мисраи суруд замзама кунед. Майлаш чӣ ба не. Первый луч рассвета пройдет по проспекту города. Улицы проснулись, солнцем улыбнулись молодо. Я шепчу как другу: здравствуй, с добрым утром, город мой. Как красив и наряден ты в окружении смешников. Пусть где-то на земле редкой красоты есть города, но только Душанбе сердце сохраню я навсегда. Дар зиндагӣ аз ҳама зиёд аз чӣ метарсед? Дар зиндагӣ вақте ки модар шудам, баъд фаҳмидам аз чӣ метарсам. Соле ки сипарӣ шуд барои Амина Ҳафизова чӣ гуна сол буд? Чӣ бурду чӣ бохт дошт? шиносоӣ бисёр шуд. Бо киё? Бо ҳунармандони бисёр калон. Аз ҷумла киё бо киё шинос ки барои шумо хотирмон аст? Бо Нигина Монқулова. Барои чӣ? Барое ки ман дар хурдӣ бениҳоят дӯсташ медоштам. Дар 3 клипи вай ман бозӣ кардагӣ ҳастам. Бо Набиҷон Пирматов, бо устоди худам, бо Хуршед Мустафоев, бо Мавлона. Пеш аз оне ки ба ҳунарпешагӣ роҳ ёфтед чӣ кор мекардед? Ман дар якчанд маркази дилхушӣ аниматор кор мекардам. Аниматор ки? Аниматор одамоне ки либосҳои якчанд персонажҳоро мепӯшанд ку барои зодрӯзҳо, барои ягон чизи дигар. Аниматор кор мекардам. Ба фикрам бисёри одамҳо маро ҳамчун аниматор мешиносанд. Баъд вақте ки аниматор кор мекардам, дар он ҷо як писар ҳамроҳи мо кор мекард. Баъд нақл кард ки дар театри Маяковский студияи актёрӣ ҳаст. Дар он ҷо актёр тайёр мекунанд. Ман ягом хел фикр накарда ҳамон рӯз рафта будам. Ҳамон рӯз рафтам, қабул карданд. Якум рӯз вақте ки ман бо устодам рӯбарӯ шудам, ман просто худама гум карда будам. Ман актриса мешавам гуфта. ҳар рӯз мерафтам. Рӯзҳое буд ки якчанд студентҳо
дарс намеомадан, намехондан, хушашон набуд, ман ҳар рӯз мерафтам. Ман кор мекардам, коллеҷ мехондам, бо студияи Маяковский меомадам. баъдан амино чӣ гуна ба падару модаратон гуфтед ки яъне бехабар аз онҳо омадед? Ино чӣ гуна ба падару модаратон гуфтед? Модарам намехост аввал, мадарам намехост ки ман актриса шавам. Баъд оҳиста оҳиста қабул карданд. ҳозир бошад бо овози баланд, бо гардани баланд мегӯяд ки духтари ман актриса ҳаст, духтари ман қанатҳои ман аст. дар охир таманниёти худро ба соли нави милодӣ барои мухлисони сомонаи оила мегуфтед? соли нави ҳамаи тамошобинон муборак бошад. Ба ҳар яки шумо саломатӣ, сарбаландӣ хоҳонам. Ҳама вақт дар лаби ҳар яки шумо ханда бошад. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки сабти барномаи мо дар яке аз тарабхонаҳои бошукӯҳ тарабхонаи шумо баргузор гардидааст. шумо метавонед дар ин ҷо ҳамроҳи аҳли оила биёед, як рӯзи хубу хотиримон дошта бошед. бори дигар шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. сипос ки даъвари моро рад накардед. ба шумо ташаккури зиёд ки даъват карда будед.